бонувони азиз, модарон ва хоҳарон, имрӯз мехоҳам шуморо шинос созам бо яке аз ширкатҳои бонуфузи корейская косметика. дӯстони арҷманд, зиёде аз шумо ба ман савол медиҳанд, ки апай тахмина зебогии пӯсти рӯи шумо дар чи аст, ё ин ки чӣ гуна шумо аз пӯсти рӯятон нигоҳубин мекунед. дӯстони арҷманд, гуфтан мехоҳам, ки бисёр нақши муҳимро бозӣ мекунад ҳамон бренде ки шумо интихоб мекунед барои нигоҳубин кардани шакли рӯятон, ва бисёр ҳам муҳим аст интихоб кардани дурусти уходовая косметика барои пӯсти рӯятон. ҳатто буд соле ки дар зиндагии ман тӯли 2-3 сол ман израилский косметика интихоб кардаги будам, аммо дар зиндагии ман шахсан аз нигоҳи ман, аз диди ман, ҷои ҳамин израилский косметикаро бароям корейский косметика гирифт. он бонувоне ки аллакай аз корейская косметика истифода бурдагӣ ҳастанд медонанд, ки ҳамаи ин суханҳои ман ҷо дорад ва корейский косметика имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон хеле хуб худаша муаррифӣ кардагӣ аст ва ман боз медонед як нафаре ҳастам, ки то худам санҷида набароям ба шумо муаррифӣ намекунам, ба шумо маслиҳат намедиҳам, ки аз ин чизҳо, аз ин маҳсулотҳо истифода баред. дӯстони арҷманд, бо дили пур гуфта метавонам, ки корейская косметика бо номи Atomy яке аз косметикаҳои корейски косметикаҳои беҳтарин аст. Истифода баред, бовар кунед, заре пушаймон намешавед.